давоми чанд рӯз аст дар шаҳру ноҳияҳои вилоят имтиҳонсупории довталабон тариқи маркази миллии тестӣ оғоз гардида шаффофияту назорати он бо ҷалби мутахассисони ботаҷриба ҷараён дорад. тибқи иттилоъ дар кишвар 45 маркази имтиҳонсупорӣ бо шароити зарурӣ фаъолият дорад ки аз ин 19 адади он дар шаҳру ноҳияҳои вилоят мебошад. шумораи довталабоне ки соли ҷорӣ ҳуҷҷатҳои хешро ба маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон супориданд беш аз 95 000 нафарро ташкил медиҳад. аз ин шумора 34886 нафарашон ба минтақаи вилояти Хатлон дуруст мегӯяд. айни замон рӯзи чоруми имтиҳонҳо аст ки дар шаҳри Боқтар зиёда аз 400 нафар довталаб имтиҳон супорида истоданд. маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ тарғиботи ташвиқот мебарад то ин ки довталабон нисбат ба аз худ кардани маълумоти олӣ, маълумоти миёнаи касбӣ шавқу рағбати хуб пайдо кунанд. бояд гуфт ки имсол беш аз 34886 нафар довталаб дар вилояти Хатлон ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷатҳои хешро супоридаанд ва баҳри соҳиб шудани номи донишҷӯӣ дар 5 гурӯҳи ихтисосҳо аз фанҳои муайяншуда имтиҳон супорида истодаанд. ба таъкиди масъулон шумораи довталабон нисбати соли гузашта 10 000 нафар бештар шудааст ки сабаби онро дар зиёд шудани коллеҷу донишгоҳҳо медонанд. имсол донишгоҳҳои олӣ, коллеҷу муассисаҳои миёнаи касбӣ дар кишвар тавони қабули то 125 000 довталабро доранд. шумораи хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна бошад 102 000 нафарро ташкил медиҳад. ба назари масъулон ҳарчанд шумораи довталабон нисбати соли гузашта зиёд бошад, вале шумораи ками онҳо ба кластери якум яъне фанҳои табиӣ техникӣ ҳуҷҷат супоридаанд. бояд ки довталабон рӯ ба гурӯҳи ихтисосҳои якум ҳам биёранд, чунки аксарияти ҷойҳои холӣ дар гурӯҳи ихтисосҳои якум мемонад, табиӣ ва техникӣ. тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳоди пешвои миллат 20-солаи илмҳои дақиқ пешниҳод шудааст ки дар ин раванд таваҷҷӯҳ кунед тамоми ҷаҳонро илму техника пеш бурда истодааст. баъзе ихтисосҳо дар гурӯҳи ихтисосҳои якум дар бисёри муассисаҳо омода карда мешаванд. ин вобастагӣ аз он дорад ки агар довталабон ба гурӯҳи ихтисосҳои якум табиӣ ва техникӣ агар рӯ биёранду дар ин гурӯҳи ихтисосҳо ҳуҷҷат споранд, муваффақ шаванд, шахсони дар ҷомеа барои ҷомеаи шаҳрвандии имрӯзаи Тоҷикистон шахсони муваффақ мегарданд. аксарияти довталабон мехоҳанд ки дар гурӯҳи ихтисосҳои панҷум ҳуҷҷат споранд, лекин имконияти худро ба инобат намегиранд дар бисёр ҳолат. барои ҳаминам ҳамин хел тавсия медиҳем ки гурӯҳи ихтисосҳои якум да рӯ биёранд. бештар аз ҳамин гурӯҳи ихтисосҳои панҷум онҳо муваффақ намегарданд. барои ҳамин ҳам дигар гурӯҳи ихтисосҳои якум холӣ мемонад. зимнан раванди имтиҳонсупорӣ бо истифода аз дурбинҳои назоратӣ зери мушоҳида аст ва волидон аз рафти он тариқи монитор бохабар мешаванд. ҳамзамон масъулон дар идомаи ин тадбир корҳои фаҳмондадиҳиро барои талқини фарзандон ба донишгоҳу донишкадаҳои кишвар тариқи маркази миллии тестӣ ва назорати онҳоро доир ба бештар рӯ овардан ба илму дониш ба роҳ мондаанд.